салому дуруд дӯстони азиз ва нафарони дур аз ватан. имрӯз мо тасмим гирифтем ки як гӯшаи диёрро манзури шумо намоем. ба канали мо обуна шавед, моро бо шарҳу лайкҳоятон дастгирӣ кунед ва шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, дар шаҳри Леваканд қарор дорем ва наворгириамонро аз лавҳаи дуои модар шурӯъ мекунем. лавҳаи дуои модар нав сохта шудааст дӯстони азиз, ва инҷо чӣ хеле ки дида истодаед, акси президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо модари бузургворашонанд. воқеан ҳам дӯстони азиз, чӣ тавре ки мегӯянд дарахт бо об месабзад, одам бо дуо месабзад ва маҳз дуои ҳамин модарони бузургвор ҳастанд ки ба қуллаҳои баланд инсон мерасад. модарон зинда бошанд. дӯстони азиз, ин лавҳа дар гардиши Данғара сохта шудааст ва ҳоло ҳамин роҳе ки дида истодаед ба сӯи Данғара меравад ва роҳи ин тараф ба шаҳри Леваканд. мо ба шаҳри Леваканд ҳозир меравем. қаҳрамонони тоҷикистон ҳастанд: Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафуров, Эмомалӣ Раҳмон, Мирзо Турсунзода, Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шоҳ Темур. ин ҳам аз харитаи сайёҳии шаҳри Леваканд ва дӯстони азиз, воқеан ҳам шаҳри Леваканд барои соҳаи сайёҳӣ хелеам мувофиқ мебошад. агар пайдо шаванд соҳибкороне ки дар ин самт кор кунанд, боварӣ дорам ки корашон хеле пешрафта ва самараи хубам медиҳад. ва чӣ тавре ки худ дида истодаед, инҷо ширкати TCL иқдом гирифтааст ки I love Levakand насб кунад дар инҷо. он тараф роҳ ба сӯи шаҳри Бохтар мебарад, яъне Қурғонтепаи қаблӣ. ин биное ки дӯстони азиз шумо айни ҳол дида истодаед, маркази дастгирии бонувон ном гирифтааст. чӣ хеле ки аз номаш пайдост, ин пурра ба самти дастгирии бонувон нигаронида шудааст. дар дохили ин якчанд ҳуҷраҳое ҳастанд ки ба бонувон қолинбофӣ, дузандагӣ, синфхонаи компютерӣ ва унҷо равоншиносу адвокату ва ғайраҳо аст. бояд қайд намуд ки ин иншоот бо дастгирии сафорати Япония сохта шудааст. дӯстони азиз, инҷо муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии саноати кимиёи шаҳри Леваканд аст. тамошобинони азиз, шояд инҷо бошанд нафароне ки дар ин даргоҳ таҳсил карда бошанд. кани дар шаҳр нависед ку кӣ аст. воқеан ҳам дар ин даргоҳ ҳам ба толибилмон касб меомӯзанд, ҳам илм меомӯзанд. чӣ тавре ки шояд огаҳӣ дошта бошед, ҳатто президенти мамлакат ҳам дар ҳамин ҷо таҳсил кардаанд, яъне дар ҳамин ҷо низ таҳсил кардаанд. идома медиҳем дӯстони азиз, умедворам ки зиқ нашудед. дӯстони азиз, шумо дар Париж нестед, ин ҷо шаҳри Леваканд аст. расл гирем бо ин манораи 30 метра. воқеан ки мо наметавонем Левакандро ба Париж табдил диҳем, яъне қиёс карда тавонем. дигар ин ки ҳамин манора қариб ки дар бисёр шаҳрҳои кишвар ҳамчун анъана гӯем сохта шуда истодаанд. ин манора худи ҳамин сол бо баландии хато накунам 30 ё 35 метр бо дастгирии молиявӣ ва меҳнатии ташкилоту муассисаҳои шаҳр сохта шудааст ва дар он 200 000 сомонӣ сарф шудааст. яъне бо маблағи 200 000 сомонӣ ана ҳамин манора қомат афрохтааст. он бинои наве ки дида истодаед, он ҳам ба наздикӣ сохта шудааст ва дар он идораҳои саш, яъне сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, нотариус, хулас ки мақомоти адлия ҳамин ҷо ҷойгир аст. дӯстони азиз, мутаассифона ҳаво ин ҷо ҳам торик шуду дигар сабт кардан ҳам ғайриимкон аст.
агар ҳамин гуна видео ба шумо писанд омаданд, лайк монед, зери навор шарҳ гузоред ва мо албатта ягон рӯзи дигар бо давом метиҳем. хуб, сарбаланду саломат бошед.